شکار کن نشید گشنگی ده بمرین با هر چند سکندری زمانی به نون نی و گشنه میمونی ایره کلونامون میگفتن پارا بشو کالیش میکنیم کورا سر میکنیم табари чӯбӣ корчаи суҳроб зоиров сз помидора ноболиғаш камтар дам багира
тайёр ши. Bismillah. Bismillah. Alhamdulillah. Aqlan yachum chiqam shukr qadana shide. Амин рӯзам дасти холӣ мерем да хона. Тамошобинои ҷу, ман як чизра дидам, мегӯм шуморам бинен. Ина ман дарахта бинен, дарахт. И дарахта бинен. Агар ихеб гирем, и дарахт солимаю, ина ин дарахт беморай. Бузарги Парвардигора меги махлуқ офарид, тамоми рӯи дунёро чӣ хас буд, чӣ ҳашарот буд, ҳама чиро офарид, лекин бедард не. Чӣ инсон, чӣ нами растания, чӣ дарахти нави, инам бемория. Лекин ҳамин дарахтша чапа накард, худша қоқ накард, ина баргош савза. Худша гуфти гапҳо ягон бало ҳодиса накард. Ана ҷонш агар дума ҳамин инсоно ягон мушкилӣ меша, сразу мебинӣ ки чӣ коро кардиям. Ибрат гирем.